салом алейкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз хостам ки як қиссаеро барои шумо пешниҳод кунам. Бисёр қиссаи таъсирбахш аст ва барои мо ҷавонон ҳамаамон як қиссаи муфид аст, яъне фоиданок аст. Хостам барои шумо пешниҳод кунам ва албатта ки пеш аз видеоро сар кардан хостам ки як канали бародарро барои шумо тавсия диҳам ки номи канал омӯзиши навин, ссилка дар таги видео мебошад. ҳатман даромада обуна шавед. беҳтарин видеоҳо аст. бародар беҳтарин видеороликро барои мо пешниҳод мекунад. мегзарем ба қисми видео. қиссаи ҷавоне ки ҳамеша ба духтарон менигарист. ҷавоне ба назди олими ислом меомад ва аз ӯ чунин суол кард: ман писари ҷавон ҳастам, вале рағбату хоҳишотам хело зиёд аст ва наметавонам хоҳишоти нафсониямро аз нигоҳ намудан ба сӯи духтарон манъ намоям, ҳангоме ки дар бозор ва ҷойҳои оммавӣ қарор мегирам. чӣ кор кунам, то аз ин ҳолат наҷот ёбам? олим гуфт: ман ба саволи ту амали посух мегӯям, то ба он посухи ман қаноатбахш гардӣ. олим яке аз ҷамъро лабрез аз шир намуда ба дасти он ҷавон дод. ба он ҷавон чунин гуфт: ин ҷамъи пур аз ширро ба даст мегирӣ ва аз оғози бозор то ҷои муайян меравӣ ва коре мекунӣ ки аз ин як қатра шир нарезад. инчунин он олим яке аз шогирдонашро ба он ҷавон ба ӯ фиристод ва шоҳид бошад ки як қатра шир аз ин ҷом нарезад. агар ҳангоми роҳ рафтанаш резад, дар назди ҳамагон ӯро ба чӯб мезанед. ҷавон ҷоми пур аз ширро ба даст гирифт ва хело моҳирона ба он пур аз шир аз аввали бозор то ҷои муайян намудаи он олим ба хубӣ расид ва қатраи шире ба замин нарехт. ҳангоме ки ба назди он олим расиданд ва аз ӯ олим пурсид: чандто духтарро дар ин масири роҳ дидӣ ҳангоми дар роҳ рафтанат? ҷавон гуфт: олими гиромӣ, ман дар аснои роҳ рафтанам духтар он тараф истад, чизеро дар атрофам мушоҳида нанамудам. ҳамеша дар тарси он будам ки агар қатрае аз ҷом шир резад, дар назди мардуми дар атроф будаам шарманда мешавам. олим гуфт: бале, акнун фаҳмидид чунин ҳаст ҳоли муъмин дар ин дунё. шахси муъмину мусулмон ҳамеша метарсад аз худованд ва аз рӯзи қиёмат. ҳангоме ки иртикоби гуноҳ мегардад дар дунё, пас бидон ва огоҳ бош писарам, ҳамеша ки ин муъминони ҳақиқӣ ҳимоя менамоянд нафсони саркаши худро аз иртикоби гуноҳон, зеро ҳамеша рӯзи қиёмат ва ҳисобу китоби онро пеши назар мегузаронанд қабл аз даст задан ба гуноҳ ва ё нигаристан ба духтари номаҳрами бегона. хуш дӯстони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. фикр мекунам ки бисёр қиссаи хуб буд ва барои мо ҷавонон як дарсе мешавад. худованд ҳамеша моро аз роҳи рост ҷудо накунад. зиндаву обод бошед. дар видео ҳатман лайк монед ва видеоро худи ҳозир падилитсия кунед дар имо, ватсап, вконтакте ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ва видеои навро интизор бахшида ба ҳар ғарибачаи ошиқ наки худо аҳи рӯза набинен шумо. тоҷикистон аэропорда интизорам, ҳавопаймои Россия кай мефурӯя, халқо модаи пешвози падару модару фарзанд духтараки шудор интизори ғариби безан барои бохирине, фақат барои як дидор бигзорай дурӣ бошад. худ боша охирон бор духтарак ба қадри ишқи ғарибача дер расидак. мумкин айби духтар нест, мумкин ҳамаш насибаи тақдири бозингар, мумкин ягон бозии наб кард духтара мажбур ҷидо кард, дил чапури асрат кард. мумкин якҷо монда насиби ду нафар набуд, мумкин насибияташ фатаи дигаш кафан буд. самолёт расид ғарибо якта берун мия, духта кофтесе пеши шашми ӯ як рӯ намия. ама хирсам фуромад ки расидан ватан да дили духта ҳар тапиш қати мепечид банди ғамда не намия. ӯ зан гирифта муҷа ойладор шид, мумкин ки иқа вақта занаш омиладор шид. дига мара ёд намекуна ӯ бе ман хирсанда ай дига касаку интизори фарзанда е кош вақт хафо бигарда туйма ад кас кунам ма бугум интизорат мешам то охирон лавза духтарак ба сари хам раҳ киши тарафи хонаш
очай бачара дируи моли сафедови чашм у ҳис карда натонис пирса чӣ гап шид ки ҷодай дилш гуфтам амонесай рафт очаша қичоқа хидшагина гордонис бахшиш пирсид ай би ман ҳайнаки бахшиш пеши модар қадри якуй бачаштест мекунанд хоки ҷонона бикун барон даро аз дар пеши модари пирутано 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 дили пур армони ғариб бачаи тоҷӣ хомӯш сери хоб танҳо дар хоб биён наздам бош интизор бош интизор бош интизор нолаи талхи модар дили ҳамара шикоф кард шабача беарусам худогира инсофта гуфти келин миёрӣ гуфти ту мекунӣ хонанда хеҷо ҷигари ё чана партома пириём даи нигаҳ кардани рафта интизори курм кадаи ғами қатӣ доварда зинда гурм кард нахонен ҷаноза оли нарасен то бо тамоне не худо чӣ гуноҳ дошт пеши ди модари бетоле то буд рӯи даст мерава модарай даст мерава ай дарахти умеди худ начашида мебара хеши ҳамсоя тавақ хӯрок меёра ҳар шом лекин надониста ки заҳрай ҳамаш даи камуда фақат оби таҳорат битени ҷой намоз ӯда фақат дар ҳаққи бачаш дар кор дуо намоз оби чашми ӯ рақосе туи хинники бачаш буд чӣ дар кор шед дунё вақте мурде бачаш пеши чашм буд пеши чашм буд эй ғариб бачаи ошиқ ба дили армонӣ ай та да дунёмон ва фарзанди ишқи худ ҳам номе эй ғариб бачаи армонӣ падруд гуфти дунёра ту ба марги худ фаҳмонди дига духтарора ишқ бозӣ нестай ошиқ бозича нестай ваъда карди интизорша сол буда ва вата бестак ғариби худаш дардай болои дарди ишқа интизорша ғайри марг ҷидо намекунад ту ҳеҷ кас маро